Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи Паҳлавон. Дӯстон, аллакай имшаб турнири PFL 7 баргузор мегардад ва дар ин турнир дар полуфинали гран-при вазни сабуки PFL варзигари тоҷик Лоик Раджабов дар қафас бо варзигари парагваи Алекс Мартинес вохоҳад хӯрд ва дар ин навор мо ба шумо маълумот медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд шумо метавонед ки пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Инак имшаб яъне шаби 14 август дар Амрико штатаи Флорида ташкилоти PFL ҳафтум турнири имсолаи худро мегзаронанд ва дар ин турнир полуфинали вазни сабуки PFL баргузор мегардад ки дар он 4 ҷангувари вазни сабук иштирок хоҳанд кард. Лоик Раджабов зидди Алекс Мартинес ва Клей Коллард зидди Рауш Манфио ва ғолибони ин муҳориба ба финали гран-при мавсими имсолаи PFL гузашта барои $1 миллион ва камарбанди PFL муҳориба хоҳанд бурд. муҳорибаи Лоик Раджабов ва Алекс Мартинес реванш хоҳад шуд ки бояд дар ин қуввозмои онҳо нуқта гузорад. хотиррасон мекунем ки Лоик ва Мартинес аллакай як маротиба вохӯрда буданд ва муҳорибаи онҳо бо қарори доваро ба фоидаи Мартинес ба анҷом расида буд ва ин қарори доваро баҳси зиёдро пайдо кард, чунки ба фикри бисёри мутахассисон дар ҳамон муҳориба маҳз Лоик Раджабов ғолиб шуда буд. акнун Лоик Раджабов дар реванш исбот кардан мехоҳад ки ҳамон рӯз доваро қарори нодуруст бароварданд, а рақиби ӯ Мартинес боша исбот кардан мехоҳад ки ӯ ҷангвари сахт аст ва ӯ барои чемпион шудан омадааст. мутахассисо ва букмекерҳо дар ин муҳориба ба ғалабаи Лоик Раджабов боварӣ доранд. шумо чӣ дӯстон, дар комментария фикротонро нависен ва акнун боша мегзарем ба қисми асосии навор ки ҳамаи мо шумо барои шунидани ӯ ҷамъ омадаем. кай, соати чанд ва дар куҷо ин турнирро тамошо карда мешавад? турнир имшаб яъне шаби 14 август аз соати 00:30 ба вақти Москва ва аз соати 2:30 ба вақти душанбе оғоз мегардад. турнирро телеканали ESPN+ ва ESPN2 нишон хоҳад дод ва бояд қайд кард ки дар он ҷо тамошо кардани турнир бепул нест. барои ҳамин шахсоне ки сахт ин турнирро тамошо кардан мехоҳанд метавонед дар ин каналҳо тамошо кунед. аз шахсоне ки турнирро тамоман бепул тамошо кардан мехоҳанд мо барои шумо кӯшиш мекунем ки ссилкаи пахши мустақими ин турнирро пайдо карда дар телеграм канали Паҳлавон пешкашатон кунем. ссилкаи телеграм дар якум комментария закрепитшуда. шахсоне ки дар телеграм мо обуна шудагиянд медонанд ки мо ҳамеша кӯшиш мекунем барои онҳо ссилкаҳои ҳамаи турнирҳоро пайдо карда пешкаш кунем ва дар он ҷо ягон гуна реклама нест дӯстон. барои ҳамин худи ҳозир якҷоя ба телеграм канали мо даромада ссилкаи турнирро интизор мешавем. мо кӯшиш мекунем ки пеш аз турнир пайдо карда пешкаш шумо кунем. то бозидид хонободу сарбаланд бошед.